салому дуруди бепоён бар ҳар якояки шумо муҳтарам подписчикои азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба ютуб канали мол бозори Масчо. бародарони азиз, дар наводи имрӯзаи мо барои шумо навор гирифтем як сар гови сементали очабача деҳқонӣ дӯстон, моли хонагӣ. вақти буғузиши очиши ман харидорӣ кардам, 4-5 моҳ буғузиш буд, очиши харидорӣ карда будем. ман ҳамин гӯсоли дар шикамаш буд, аз як рафиқи наздикамон харидор кардам. ман аз 3 августи 2024 сол буд таваллуд шудаги мол, саҳронда таваллуд шудаги мол дӯсто. 10-15 ё 20 рӯз шири очиши дӯшидагӣ баъди вай дӯстон тамом полни то ҳозири дӯсто шири очиши хӯрда гаштагӣ тагаш би сар додагӣ полни шир би мол дӯсто сахт сер шудагӣ. касе гирад моли худо хоҳад дӯсто бениҳоят баракати хуб меовад. очаш бошад ягон хел феъли шата задан надорад, бо одам аҳл аст. худо хоҳад дӯсто касе гирад баракат меовад. як бор ду бор боқталаб шуд, боқаш намондем аз сабабе ки мақсад гӯсолаш калонаи шир мехӯрад, очаш мақсад азоб накашад гуфта боқа намондем дӯстони азиз. ҳамин сабаб ҳозира касе гирад боқталаб мешавад, худо хоҳад боқаш мемонед. ягон хел проблемиш нест дӯстони азиз. касе гирад худо хоҳад баракат ёфта раҳматш мекунад. нархи мол дӯсто очаву бача ҳар душ касе гирад бародаро 52 000 сомонӣ боз муомила дорад. бачаша дӯстои азиз 19 000 20 000 сомон нарх кардан надодем. оча бача касе ҳар душ мегирад 52 000 сомон муомила дорад дӯсто. очаш модарзод кал дуюмзои шашдандон дӯсто. мана бачаш бинед дӯстон, тамошокардагӣ одам бовар кард ки ҳамин асабош ором мешавад дӯсто. бачаш тақрибан як 260-270 кило ажиҳои весаш, аз 240 кило 250 кило худо хоҳад болаю кам не. чунки мол бениҳоят ғафсай аз шир сер шудагӣ камбикорам мехӯрад мол. агар касе гирад ҷудо кунед ҷои ширам нахӯрад дига кифоягӣ мекунад ба фикрам, чунки то ҳозире на камаш 2 тон зиёд шир хӯрдагӣ мол. нархи гуфтаги мо агар ба шумо писанд ояд, марҳамат дӯсто занг занед, муомила карда мола харидорӣ кунед. худо хоҳад касе гирад соҳиби мол шуда раҳматш мегӯ дӯсто. дар охир видео ҳаст вақти таваллуд шудагиш додошам бошад дӯстои азиз 52 000 сомона ба қайд дӯсто. бо додошам дар ахири видео сураташ мемонам, чунки моли як шиноси рафиқи наздик буд. якум бачаам ман харидорӣ карда будам. якум бача вақти зоиштам бениҳоят мол гӯсолатиай тӯлтиай да худо хоҳад ми молои зур худо хоҳад таваллуд мекунад. сементали гигант боқамонед худо хоҳад аз ин мол баракати хуб меовад. ва ин сементал метавонад аз чедаш че девор меҳамам дӯсто фурӯшиад буғуз семоа. мана бачааш дӯсто як 40 киломи 42 киломи ам хебуд тақрибан вазн меёбист бачааш ҷигояш вақти таваллуд шудагиш дӯсто. худои меҳрубон нигаҳбонатон бошад то навораи оянда сарбаланду хонобод бошед. ман ҳамин дӯсто уҷа шабай соати 6 таваллуд шуд, соати 11 сурат гирифтагӣ буда ман ҳамин видеош ҳамааш дӯсто факту далелу доказа ташхтӣ. то навораи оянда дӯсто сарбаланду хонобод бошед. лайкора занед, видеоро поделитсия кунед. худо хоҳад бо ҳам хел молҳоро бештар барои шумо фурӯш мемонад.